дар онҷо аҳдномаи сарҳадӣ раиси кумитаи давлатии идораи замин ва геодозии тоҷикистон гуфт, баъд аз муайян кардани хатти сарҳад 90% корҳои нишонагузорӣ ва сохтмон дар марз бо қирғизистон ба анҷом расидааст. ориф хоҷазода рӯзи 17 июл дар нишасти хабарии ин ниҳод афзуд: мо аллакай нуқтае ки сарҳада муайян карда будем, аллакай нишона салбаҳои ҳамно гузоштем. Агар аз расонаҳои хабарӣ дида бошед, агар сар кардем ҳамон. Дар маҷмӯъ гирем қариб 90% корҳои анъи муҳандисӣ ба анҷом расонда шудааст. ба қавли раиси кумитаи замин ва геодозӣ, корҳо дар ин самт соли 2027 пурра ба анҷом хоҳад расид. 416 километр нуқтаҳое ки сарҳаде ки мегузарад муайян сохтем. 300 километр ҷое ки бояд симтор кашида шавад буд, аз ҳар ду тараф корҳои муҳандисӣ сарҳадбонӣ ба иҷро расонида шуд. тоҷикистон ва қирғизистон даҳсолаҳо боз наметавонистанд сарҳади байни ду кишварро таъину аломатгузорӣ кунанд ва танҳо моҳи марти соли гузашта созишномаи ниҳоии марзи тоҷикистону қирғизистон аз ҷониби раҳбарони ду давлат ба имзо расид. номоянии марз сабаби чандин даргирии мусаллаҳона байни ду кишвар шуда, дар натиҷаи онҳо садҳо нафар аз ду ҷониб кушта ва захмӣ гаштанд. марзи тоҷикистону қирғизистон 1006 километр аст ва то моҳи март бисёре аз қиттаҳо баҳсӣ ба ҳисоб мерафтанд. баъд солҳо боз сари он идома кард ки харитаҳои кадом замон асос шумурда шаванд. тарафи қирғизистон бештар ба ҳалли масъала бар пояи вазъи феълӣ таъкид мекард. ду тараф барои ҳалли мушкил табодули қаламрав карданд. баъзе сокинони ду тарафи марз аз ин табодул норозӣ монданд ва мегӯянд талафоти онҳо ҷуброн нашудааст.